салом алейкум бинандагони аз барномаи тилоти ахбору мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Сулаймони Исломиддин. таи 2 даҳсолаи охир дар ҳалли мушкилоти марбут ба об ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббусҳои созанда нақши асосӣ дорад. татбиқи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар заминаи ташаббусҳои қаблии кишвари мо имкон фароҳам хоҳад овард ки проблемаҳои вобаста ба ин неъмати бебаҳо дар сайёра тадриҷан ҳалли худро пайдо намояд. таҷрибаи андӯхтаи ҷумҳурии тоҷикистон дар раванди татбиқи даҳсолаи байналмилалии амал об барои ҳаёт солҳои 2005-2015 собит кард ки ин қабил даҳсолаҳо метавонанд ҷиҳати мусоидат ба татбиқи вазифаи ҳадафҳо дар соҳаи рушд омили муҳим ва басо манфиатбор бошанд. аз ин моҳи декабри соли 2016 бо ташаббуси навбатии ҷониби тоҷикистон маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бо иттифоқи оро қатномаро дар бораи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 қабул кард. татбиқи амалҳои даҳсолаи нав дар сатҳҳои миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ барои расидан ба ҳадафи рушди устувор марбут ба захираҳои об ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо мусоидат менамояд. зимни баргузории нишасти сатҳи баланд таҳти унвони дар роҳи татбиқи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 19 сентябри соли 2017 дар қароргоҳи созмони милали муттаҳид бо ибтикори ҷумҳурии тоҷикистон роҳҳо ва усулҳои муассири пешбурди даҳсолаи нави байналмилалӣ ва расидан ба ҳадафи шашуми рушди устувор мавриди баррасӣ қарор гирифт ки ин тадбири муҳим барои рушду тавсеяи ҳамкориҳо дар самти татбиқи муваффақонаи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 замина фароҳам месозад. татбиқи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 боз имкониятҳои бештареро дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд фароҳам сохта муҷиби зиндагии осоишта ва босаодати кулли кишварҳои ҷаҳон хоҳад гашт. баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд тӯли 2 даҳсолаи охир вобаста ба ҳалли мушкилоти об бо саҳми бевоситаи ҷумҳурии тоҷикистон ки дар онҳо намояндагони созмону ташкилотҳои бонуфузи байналмилалӣ ширкат намуданд, обрӯу нуфуз ва мавқеи кишвари моро ба ҳайси узви фаъол ва комилҳуқуқи созмони милали муттаҳид дар арсаи ҷаҳон боз ҳам баланд гардонидааст. Назар Аҳмадов, сокини деҳаи Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, маблағи барои сафари ҳаҷ пасандоз кардаашро ба кори хайр сарф намуд, зеро анҷом додани амалҳои инсондӯстона мартаба ва манзалати ҳаҷро дорад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшодӣ Юсуфӣ. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чунин кори шоистаро сокини ҷамоати деҳоти Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Назар Аҳмадов бо бунёду ба истифодадиҳии як нуқтаи саломатӣ ки барои аҳолии деҳаи Кӯҳсор хеле зарур аст иҷро намуд. ин сокини деҳа ки зиёрати хонаи худоро дошт, аммо зарурати аҳолии деҳаи дурдаст ба нуқтаи тиббиро ба назар гирифта дар якҷоягии сокинони деҳа бунгоҳи тиббиро сохта ба истифода дод. аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия барои муоина ташхис ба нуқтаи нави тиббӣ дастгоҳу таҷҳизоти нав дастрас гардид. ин иқдоми сокини деҳа Назар Аҳмадов ки маблағи барои адои ҳаҷ ҷамъ кардаашро барои ҳалли мушкилоти хешовандону наздикон ва аҳли деҳа намуд, сокинон амали неку шоиста арзёбӣ мекунанд. дар деҳаи румони ҷамоати деҳоти ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сокини деҳа Мирзо Эргаш Неъматови 75-сола кори неку ибратбахшро пеш гирифта иқдом намудааст барои оилаи Абдуллоҷон Холиқов ки маъюб мебошад хонаи нави истиқоматӣ сохта диҳад. Абдуллоҷон Холиқов бо оилааш Муборак Файзуллоева ва 2 фарзанди ноболиғашон дар манзили истиқоматиашон ки солҳои пеш сохта шуду имрӯз ҳолати на он қадар хуб дорад зиндагӣ менамоянд ва ниёз ба чунин кӯмаку дастгирӣ доштанд. манзили нав дар шафати бинои истиқоматии ин оила сохта мешавад ва имрӯзҳо сохтмончиён бо истифода аз маҳсулоти сохтмонӣ ки аз ҳисоби ин шахси саховатпеша Мирзо Эргаш Неъматов дастрас карда шудааст, машғули сохтмони манзил буда алҳол таҳкурсии бино бунёд шудааст. ҳамин хонаро инҷо дарвозахона мешавад, гараж ҳамаш ки ба анҷом расонида ба чизҳои лавозимоти зиндагӣ ҷиҳозонида ҳамина дуруст карда бурода боло бурорам. зимни суҳбат бо Мирзо Эргаш Неъматов моро на танҳо кори некаш ба ваҷ овард, инсонгарию хоксориаш муносибат ба аҳли маҳалла не шоистаи таҳсин аст. имрӯз баробари ёрмандӣ дар бунёди манзил ба ин оилаи эҳтиёҷманд фарзандони ин оиларо ҳамчун фарзанди худ меҳрубонию дилбардорӣ карда пеши худ мақсад гузоштааст ки дар таҳсили наврасон оиладор кардани онҳо низ саҳми худро гузошта савоби амали некро ба даст орад. дар деҳаи румони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар қатори Мирзо Эргаш Неъматов боз ҳастанд шахсоне ки саҳми хишро дар беҳбудии рӯзгори мардум ва ободии диёр мегузоранд. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои барномаи ахбор.
мавзӯи дигар дар соҳилҳои қисми шарқии ҳиндустон дар натиҷаи тӯфони фанӣ 8 нафар ба ҳалокат расид. шаҳри хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар соҳилҳои қисми шимолу ғарбии Туркия киштии гурезагон ғарқ шуд. дар натиҷа 9 нафар аз ҷумла 5 кӯдак ҳалок шуда, 3 каси дигар бенишон гардид. ҳалокшудагону бенишон гаштагон шаҳрвандони кишварҳои африқо мебошанд. ба кормандони хадамоти наҷотдиҳии Туркия муяссар гардид ки 5 гурезаро наҷот диҳанд. ҳангоми ғарқ шудани киштӣ дар дохили он 17 муҳоҷир қарор дошт. тибқи иттилои пешакӣ сабаби ғарқ шудани киштӣ дар ба амал омадани тӯфон ва баланд шудани мавҷҳои баҳр арзёбӣ мегардад. дар маҳалли ҳодиса муҳофизони назди соҳили Туркия барои пайдо кардани бенишонгаштагон фаъолият доранд. тӯфони тропикии фани соҳилҳои қисми шарқии Ҳиндустонро фаро гирифт. бар асари офати табиӣ 8 нафар ба ҳалокат раста, чанд каси дигар маҷруҳ шуд. суръати шамол дар маркази тӯфон 220 км дар як соатро ташкил дод. тӯфон болопӯши даҳо бинои истиқоматию маъмуриро хароб кардааст. ҳамзамон варзиши шамол хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. аз офати табиӣ бештар штати Ориса зарар дидааст. дар штати мазкур даҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. ҳавошиносон иброз медоранд ки эҳтимол тӯфони фани штати Андхра-Прадеш ва Бенгали ғарбии Ҳиндустонро фаро гирифта, сипас ҷониби Бангладеш ҳаракат кунад. қаблан кормандони хадамоти наҷотдиҳии Ҳиндустон аз минтақаҳои зери хатари тӯфон қарордоштаи штати Ориса беш аз 1 миллион аҳолиро ба ҷойҳои бехавф кӯчонда буданд. ҳамчунин бар асари тӯфони фани қатораҳо аз ҳаракат монда, фаъолияти чанд фурудгоҳ ва муассисаҳои таълимӣ қатъ карда шудааст. кормандони хадамоти марбута оқибатҳои офати табииро бартараф доранд. бар асари тӯфон ва обхезӣ дар минтақаҳои қисми шимолу шарқии ҷумҳурии Африқои ҷанубӣ 90 нафар ҳалок шуда, даҳо каси дигар захмӣ гардиданд. аз офати табиӣ бештар музофоти КваЗулу-Натал зарар дид. боришот ва обхезӣ дар музофоти мазкур даҳо манзили истиқоматиро хароб кардааст. дар натиҷаи боришоти шадид яш фаромада, ҳаракати нақлиёт дар чанд шоҳроҳ ғайриимкон гардид. тӯфон ва боришот ба ҳосили заминҳои коррам низ зарари ҷиддӣ расонд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро аз сабаби фаромадани яш ба минтақаҳои алоҳидаи ҷумҳурии Африқои Ҷанубӣ ки аз офати табиӣ зарар диданд, рафтани кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ғайриимкон аст. ҳамчунин кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аз минтақаҳои зери хатар қарор дошта, садҳо нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар штати Флоридаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка ҳавопаймои мусофирбари Боинг 737 ҳангоми фуруд омадан аз хатти нишасти фурудгоҳ берун шуда ба дарё афтид. ҳангоми рух додани садама дар дохили тайёраи мазкур 136 мусофир қарор дошт ва 21 каси онҳо дар беморхона бистарӣ карда шуданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ мусофирон ва ҳайати сарнишини ҳавопаймои мусофирбари Боинг 737ро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар маҳалли ҳодиса барои муайян кардани сабабҳои ба садама дучор шудани тайёраи мусофирбар кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. ҳавопаймои мазкур низомиён ва аъзои оилаи онҳоро интиқол медод. дар штати Веракруси Мексика кормандони мақомоти полис як ҷинояткорро ки дар куштори 14 нафар даст дорад боздошт намуданд. чанд рӯз қабл дар штати Веракрус ҷинояткор вориди як манзили истиқоматӣ шуда тавассути яроқ 14 нафарро ба ҳалокат расонда, ба самти номаълум фирор карда буд. кормандони мақомоти полис зимни гузарондани амалиёти махсус ҷинояткори хавфнокро боздошт карданд. ба гуфтаи кормандони сохторҳои қудратӣ, силоҳбадаст узви гурӯҳҳои нашъаҷалоб мебошад. дар Никарагуа кормандони сохторҳои қудратӣ зимни гузарондани амалиёти махсус 10 қочоқчиро дастгир намуда, аз онҳо 597 кило кокаинро ёфт ва мусодира карданд. аз рӯи маълумоти расида, дастгиршудагон дар ғайриқонунӣ нигоҳ доштани яроқ ва хариду фурӯши одамон низ гунаҳкор дониста мешаванд. ҳамчунин кормандони сохторҳои дахлдор аз нашъаҷалобон $40,000 пули нақдро ёфт ва мусодира намуданд. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полисии Никарагуа, нашъаҷалобон мехостанд ин миқдор кокаинро ба Штатҳои Муттаҳидаи Америка интиқол диҳанд. барномаи тилотии ахборро идома медиҳем. дар ноҳияи шаҳритӯзи вилояти Хатлон аллакай ҷанварии зардолӯи пешпазак оғоз гардида, аввалин тонаҳои ин меваи шаҳдбор ба давлатҳои Осиё содирот карда мешаванд. гузориш аз ноҳияи шаҳритӯз. аввалин тонаҳои зардолӯи Тоҷикистон дар мавсими имсолаи ҷамъоварии ҳосил ба Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Қазоқистон содирот карда мешавад. ин маҳсулот аз майдони боғоти ноҳияи шаҳритӯзи вилояти Хатлон ҷамъоварӣ гардиданд. то имрӯз дар доираи дастгириву таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат дар ноҳияи шаҳритӯз майдони боғот дар маҷмӯъ ба наздики 1900 гектар расонида шудааст. айни замон дар ноҳияи шаҳритӯз зардолӯи пешпазаки моҳи апрел
пухта мерасад, чинданша оғоз намудан. Аз ҳамин мевае ки мо имрӯз зардолиро чинда истодем ба Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Қирғизистон ва Қазоқистон содирот шуда истоданд. дар майдонҳои пешпазак ҷамъоварии ҳосил бо иштироки аъзоёни хоҷагӣ ҷараён дорад ва тавассути нақлиёт ба бозорҳои мамлакату берун аз он пешниҳод мегардад. аз майдони умумии зардолузор дар ноҳияи шаҳри Тус тақрибан 500 гектари он ҳосилдеҳ мебошад. ҳосилро ҷамъ карда истем. ин ҳосили ҷамъкардаи мо дар саросари кишвар дар бозорҳои пойтахт ва дигар шаҳрҳо фурӯхта мешавад. ноҳияи Шаҳритуза омада мана 10 тонна зардолия гирифта тарафи Россия мебарем. шаҳри Тус аз ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат дида гарм аст. ҳамин аст ки дар ин ҷо ҳосил аз ҳама пеш пухта мерасад. соли гузашта танҳо аз ноҳияи шаҳри Тус ёда аз 30 тонна зардолу содирот шуда буд. имсол бо истифода аз имкони мавҷуда ва ҳосили фаровони маҳсулот хоҷагидорон талош доранд содироти зардолуро ба маротиб афзоиш диҳанд. аз ноҳияи шаҳри Тус зардолу бор карда истем тақрибан як 20 тонн Федератсияи Россия мебарем. вилояти Хатлон дар оғози ҳар мавсими ҷамъоварии ҳосил аз аввалин таъминкунандаи бозори истеъмолии мамлакат бо сабзавоту меваҷот ва полезиҳо маҳсуб меёбад. меҳнати шабонарӯзии кишоварзон ва натиҷаҳои баланди истеҳсолӣ хоҷагидоронро дар самти ноил шудан ба ҳадафи аслӣ муваффақ намудааст. тезонидани раванду беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосил ва ба ин васила қонеъ намудани талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулот аз ҳадафҳои аслии кишоварзони вилояти Хатлон маҳсуб меёбад. наврӯзшоҳи Азизулло, Самандар Искандарзода, Маҳмад Саиди Камол, ноҳияи шаҳри Туз, барномаи ахбор. хоҷагидорони ноҳияи Ҷайҳун ҷамъоварии ҳосили пиёзро вусъат бахшида аз ҳар гектар аз 40 то 45 тоннагӣ ҳосил ба даст оварда истодаанд. гузориши хабарнигарони мо. кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи Ҷайҳун дар самти парваришу истеҳсоли якчанд намуди маҳсулоти кишоварзӣ таҷрибаи бой дошта, ҳамасола дар ин айём бозорҳои дохили кишварро бо пиёз таъмин намуда, ҳамзамон содироти онро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ мемонанд. имсол деҳқонон аз натиҷаи заҳмат ва подоши он бо хушнудӣ ҳарф мезананд, зеро ҳам ҳосили дилхоҳ ба даст оварданду ҳам нархи маҳсулоти истеҳсол кардаашон метавонад баробари рӯйпӯш кардани хароҷот ҳамзамон барояшон фоидаи хуб биёрад. имсол хоҷагиҳои деҳқонии тобеи ноҳияи Ҷайҳун дар майдони зиёда аз 2596 гектар кишти пиёз гузаронданд ки дар натиҷаи риоя намудани қоидаҳои парвариши пиёз ҳосили баланди ин зироатро рӯёнданд ки аз ҳар як гектар ба ҳисоб меона аз 35 то 40 тонна ҳосил ҷамъоварӣ карда истодаанд. ба гуфтаи масъулин ва худи деҳқонон соли гузашта пиёзкорони ноҳия ҳосили хуб ба даст оварда буданд, вале аз сабаби паст будани нархи маҳсулот ва ба савдо нарафтани он деҳқонон зарари зиёди иқтисодӣ дида буданд. вале новобаста аз ин хоҷагидорон имсол дар ин самти фаъолияти худ устувор монда майдони кишти пиёзро зиёд намуданд. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии фермерии Субҳоналии ҷамоати деҳоти 5 дар майдони 3 гектар кишти пиёз гузаронида имрӯз ҳосили хуб ҷамъоварӣ намуда истодаанд. нави тунис киш кардем. имсол хеле ҳосилнокӣ хуб шид ва нархҳоам хуб шиданд нисбат ба соли гузашта. харидорон дар сари замин омада ин пиёзро ба нархи баланд гирифта дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ дар Ӯзбекистон, Қирғизистон бурда истодаанд. заҳмати рӯзафзуни кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун ҳоло самари дилхоҳ дода ҳосили имсола аз ҳарвақта дида бештар арзёбӣ мегардад. деҳқонон ба ҷамъоварии ҳосили фаровон кӯшиш карда онро барои содирот омода менамоянд. ба иттилои бахши кишоварзӣ имсол аз ҳаҷми умумии пиёзи истеҳсол гардида аз ноҳияи Ҷайҳун тибқи нақша бояд беш аз 40 000 тонна ба давлатҳои хориҷа содирот карда шавад ва баҳри иҷрои ин ҳадаф аллакай соҳибкорон омада тавассути нақлиёти боркаш ҳамарӯза беш аз 200 тонна ҳосили ҷамъоварӣ кардаи деҳқононро интиқол менамоянд. як миқдор ин пиёзе ки мана шумо мебинед ба давлатҳои хориҷ берун аз кишвар низ содирот карда мешавад, аз ҷумла ҷумҳурии исломии ҳамсояи мо Афғонистон, ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия содирот карда мешавад. пиёзи ноҳияи Ҷайҳунро харидорӣ кардем барои Россия фирсонданд ва давлатҳои хориҷӣ. тибқи маълумоти сарраёсати кишоварзии вилояти Хатлон чунин маъракаи ҷамъоварии ҳосили пиёз дар дигар шаҳру навоҳии минтақаи Бохтар мароми тоза дошта деҳқонон талош бар он доранд ки ҳарчи зудтар майдонҳои кишти пиёзро аз ҳосил тоза намуда кишти такрориро ба роҳ монанд. Таварали Соҳибназаров, Парвиз Сафаров, Искандари Саид аз ноҳияи Ҷайҳун барои барномаи ахбор.
имрӯзҳо дар вилояти хатлон аз минтақаҳои алафзори табиӣ ҷамъоварии хӯроки дурушти чорво оғоз гардида имсол бояд 245 000 тонна хӯроки дурушти чорво захира карда шавад. Худодой Раҷаб ва Искандари Саид гузориш медиҳад. боришоти пайдарпайи имсола баробари таъмини намнокии майдонҳои корам ҳамчунин имкон фароҳам овард ки дар талу теппаҳо намнокӣ барои сабзиши алафҳои худрӯӣ таъмин гардад, ки ин омил барои таъмин ва захира кардани хӯроки чорво мусоидат намуд. Дар ин самт тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ситоди махсус таъсис дода шуда, масъулини бахшҳои марбутаи соҳа муаззаф гардиданд, ки бо истифода аз ҳама имкониятҳо ҳарчи зудтар ин мавсим нисбати солҳои пешин захираи хӯроки чорворо зиёдтар ба роҳ монанд. Имрӯзҳо дарав ва захираи хӯроки чорво аз ҳисоби алафҳои худрӯи талу теппаҳои минтақаи Эргаш, шафати роҳи мошингарди Бохтар Данғара шурӯъ гардида, барои марҳилаи навбатӣ яъне майда кардану ба нуқтаҳои махсуси нигаҳдорӣ кашонидани он омодагӣ гирифта мешавад. Дурнамои захираи хӯроки дурушт имсол дар вилояти Хатлон 245 000 тонна пешбинӣ гардидааст, вале аз раванди ҷамъоварӣ масъулин ният доранд ки нақшаро беш аз 130% таъмин намоянд. Қобили зикри хос аст ки ин мавсим намнокӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон дар марҳилаи аввал бо рӯйидани гулҳои рангоранги зебои табиӣ дар талу теппаҳо барои таъмини сайёҳати сокинону меҳмонон шароити хеле зебову мусоид фароҳам овард. Акнун баъди хушк ва расидани сабзазору гулистони табиӣ, имрӯзҳо бошад боз баҳри таъмини барзиёди эҳтиёҷоти бахши чорводории соҳаи кишоварзии вилоят нақши муҳим мегузорад. Бештари ин минтақаҳо дар ҳудуди ноҳияҳои Кушонёну Вахш ҷойгир буда, кишоварзону чорводорон аз чунин имконияти фароҳам овардаи табиӣ васеъ истифода менамоянд. хоҷагии ҳоҷӣ Муҳаммад Шариф, ки самти асосии фаъолияташ аз чорводорӣ иборат мебошад, масъулинаш бо истифода аз техника ва дигар имконоти лозима барои сари вақт дарав ва захира кардани эҳтиёҷоти хоҷагӣ талош менамоянд. Ба тамоми чорводорон муайян аст, майдони алафзори худрӯии табиӣ зиёд аст. хоҷагидорон омада аз ин ҷо дарав карда барои зимистонгузарони чорвои худ захира карда истодаанд. пурра мо захира карда аз одаи зимистонбароӣ мебароем. соли гузашта мо аз дигар ноҳияҳо мисол захира карда будем. ин сол ба сабаби боду ҳаво бориш зиёд шудан алафҳои табиӣ мо басанда аст. дар ҳамин баробар имрӯзҳо даври аввали ҷамъоварии хӯроки чорво бахсус тарбеда аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Кушонён оғоз гашта, тибқи дурнамо бояд дар ноҳия хӯроки дурушти чорво 20 339 тонна захира карда шавад. дар умум эҳтиёҷоти чорводорони ноҳия барои хубу беталаф аз давраи сардиҳо баровардани чорво 31 000 тоннаро ташкил менамояд, ки имсол аз рӯи таҳлилҳои пешакӣ масъулин ният доранд дурнамои солунаи захираи хӯроки чорворо дар ҳама бахшҳо барзиёд таъмин намоянд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Заргари Тоҷиддин дар ноҳияи Кушонён яке аз калонтарин хоҷагии чорводорӣ маҳсуб ёфта, имрӯзҳо дар захирагоҳҳои хоҷагӣ бо ҷалби техникаҳои махсус захираи хӯроки ширадор бо маром ҷараён дорад. ба иттилои масъулини сарриёсати кишоварзии вилоят, имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон ҷамъоварӣ ва захираи хӯроки чорво шурӯъ гардида, барои ҳарчи зудтару бештар захира кардани он аз ҳисоби алафҳои табиии талу теппаҳо ва заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор аз вилояти Хатлон. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр хона ободу сарбаланд бимонед.